ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта дар Москва турнири хардкор баргузор гардид, ки дар он варзигари тоҷик чемпиони пешинаи хардкор дар вазни сабук Фазлиддин Мадрахимов баромад кард. рақиби ӯ бошад чемпиони вазни ним сабук Аркадий Осипян шуд. муҳорибат дар вазни ним сабук яъне 66 кг баргузор гардид ва аз 5 раунд иборат буд. ин муҳорибат тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Фазлиддин ба анҷом расид ва ин муҳорибат дар ҳақиқат байни ду чемпион буд. мо фикр мекунем ки муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳорибаи ин турнир ва шояд ки ҳатто беҳтарин муҳорибат дар таърихи ин ташкилот шуд. Фазлиддин Мадрахимов бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни ним сабуки хардкор шуд ва ӯ аввалин ҷангори ин ташкилот шуд ки дар ду вазн соҳиби камарбанд гардид. мо Фазлиддин даста ва мухлисони тоҷикро табрик мекунем. акнун Фазлиддин ба вазни сабук баромадан ва камарбанди худро дар ин вазн баргардондан мехоҳад, ки ӯ ин камарбандро дар муҳорибаи хеле наздик аз даст дода буд. ногуфта намонад ки дар ҳамин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Тагир Хибиев ва Довталаб Дмитрий Климов баргузор гардид ва Климов чемпиони нави вазни сабук шуд. акнун Фазлиддин бо Климов муҳориба гузаронидан мехоҳад. мо боша ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night ба анҷом расид, ки дар он якчанд муҳорибаҳои шавқовар баргузор гардид. яке аз ин муҳорибаҳо муҳорибат дар вазни сабук байни Гурам Кутателадзе ва Элвис Бреннер баргузор гардид ва дар ин муҳориба варзигари бразилӣ апсети аҷоиб кард. Элвис дар дуюм раунд барои мағлуб шудан хеле наздик буд, аммо ӯ таслим нашуд ва дар сеюм раунд Гурамро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод. ҳамчунин дар ин турнир боз як муҳорибаи дигар дар вазни сабук, муҳорибаи рейтингӣ байни Дамир Исмагулов ва Грант Доусон баргузор гардид, ки тамоми 3 раунд идома дода дар натиҷа ҳамаи доваро ғалабаро ба Грант Доусон доданд. боз дар ин турнир муҳорибаи шавқовар дар вазни нимёна байни Ринат Фахриддинов ва Кевин Ли баргузор гардид, ки ҳамагӣ 1 дақиқа идома кард. Ринат дар якум раунд Кевин Лиро аввал ба нокдаун равон кард ва баъд ӯро бо тариқи сабмишн ба хоб равон кард. ҳамин тариқ Ринат Фахриддинов дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибат дар вазни миёна байни топови ҷангвар Шон Стрикланд ва проспекти нав Абусупян Магомедов шуд ва ин муҳорибат дар дуюм раунд ба фоидаи Шон ба анҷом расид. Стрикланд дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда нишон дод ки Абусупян ҳоло барои чунин муҳорибаҳои калон омода нест. боз дар ин турнир варзигари узбек Нурсултон Рӯзибоев дар муддати кӯтоҳ муҳориба қабул карда дар дебюти худ беҳтарин баромад нишон дод. ӯ аллакай дар якум раунд рақиби бебохти худ Бруно Феррераро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ҳам ғалабаи дурахшон ба даст овард ва ҳам соҳиби $50,000 бонус шуд. мо Нурсултон даста ва ҳамаи бародарони узбекро табрик мекунем. ҳозир боша реаксия якчанд ҷангварони машҳури тоҷик дар ғалабаи Нурсултон. Муҳаммад Наимов: халқи бародарона Ӯзбекистонро табрик мекунам. дебюти олиҷаноб бародар Нурсултон Рӯзибоев. Некрӯз Мирхоҷаев: Нурсултон Рӯзибоев даста ва Ӯзбекистонро табрик мекунам. дӯстон, муҳорибаҳои пурраи ин турнир ва дигар турнирҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описани видео. дар канали мо ҳатман обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.